дасти бечораву барҷомондаро гирифтан ва нисбати ашхоси ниёзманд меҳрубон будан аз хислатҳои писандидаи инсонӣ шаҳодат медиҳад. рӯзи гузашта бо ташаббуси зани хоксору ҳалим меҳрубону ғамхор раиси маҳаллаи шаҳраки кӯҳна Сабоҳати Сулаймонӣ ба бошандагони хонаи пиронсолон ва маъюбони деҳаи Батоши шаҳри Турсунзода кӯмаки моддӣ аз қабили хӯроквории ширинӣ расонида шуд. дар ин кори хайру савоб занҳои фаъоли кӯҳнашаҳр роҳбари қитъаи истифодаи манзили рақами 7 сардори шӯъбаи манзилию коммуналӣ Толиқин Муродзода самгузорӣ карданд. меҳмонон дар хонаи пиронсолон як як аз утоқҳои бошандагон дидан карда лаҳзае чанд бо маъюбону ранҷурон дар суҳбат буданд. Сабоҳати Сулаймонӣ раиси маҳаллаи шаҳраки кӯҳна ҳангоми суҳбат гуфт ки шумо бошандагони хонаи пиронсолон ва маъюбони шаҳри Турсунзода ҳамеша дар мадди назари мақомоти маҳаллӣ ва ҳукумати ҷумҳурӣ ҳамчунин соҳибкорон қарор доред ва барои шумо тамоми шароитҳои будубош ва зиндагӣ дар ин ҷо муҳайё карда мешавад. дар воқеъ шахсони хайрманду саховатпеша дар ҷомеаи мо зиёданд ва чунин амалҳои неки эшон онҳоро дар зиндагӣ обрӯманду некном мегардонад. баъдан меҳмонон ба беморхонаи касалиҳои рӯҳии ҷамоати деҳоти Қаратоғи шаҳри Турсунзода ташриф оварда дар ин ҷо низ дасти сахои хешро дароз карданд. гуфтан ба маврид аст ки ташнаеро об додан, роҳеро кушода, дилеро бо дил пайвастан, дасти бечораву барҷомондаро гирифтан хислатҳои нафароне ба шумор меравад ки онҳо дар зиндагӣ ба қадри инсонҳо мерасанд.